салому алейкум тамошобинони азиз. Инак дар магозаи техники Дубай Мобайл қарор дорем. аз нарху навои ҳамаи намуди техникаҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, моро ҳатман пайгирӣ кунед, ҳатман ба канал обуна шавед, лайк монданро фаромӯш накунед. рафтем дӯстон. ана дӯстони азиз, ҳозир аз домофонҳо барои шумо маълумот медиҳем. ин домофон нархаш 1650 сомон. ин домофон бошад, нархаш 1700 сомон. ин домофонҳо фирми смарт чипдор мебошад, 1850 сомон. мана инашам 1850 сомон, инам чипдор. ин домофонам 1850 сомон. ин домофон 2300 сомон. ин кодови мебошад. рақаме мечинид, дар кушода мешавад. минаш 1750 сомон. ин боз як домофони дигар 2200 сомон. инам кодови мебошад. ин ҷои код мезанагиш сенсорни. боз ин домофонҳо ҳаст. инҳо барои даромадгоҳҳои баландошёна. нархаш 3600 сомон. ин камера дорад. боз ин кодови мебошад. кода мезанитон даро кушода мешавад.
اینم برای درآمدگاهی در اینم کادوی میباشد چیپ کدی می‌نیچم همیخی اینها отпечатки пальцев киди сони бо коди вай мекунем нархи мени болонгиш 3200 сомон поинангиш 2800 сомон инҳоя метавонед ҳамин корхонаҳо ва даромадгоҳи падед ва ҳама ҷо насб карда мешавад мени қулфҳо мени килиташ чип киди мебошад این قلف‌های پرستای نرخش 180 سومون من اینش 160 سومون من اینجا اونده یک چند نمودی کامیره های نظارتی هست حاضر نرخو نباشه میفهمیم این کامیره چند بود؟ 750 این کامیره نظارتی 750 سومون فیرمه دوبای موبایل اینش هم خیمی؟ این هم 750 سومون این ها ثبتی شبانه هم دارد شبانه روزانه ثبت میکند چند میگه پیکسل؟ 5 میگه پیکسل последний модель باز این چند پولی؟ 300 این کامل نظارتی 300 سومون اینم فیرمه دوبای موبایل این کامل باشه 450 سومون اینها 3 میگا پیکسل ها 3 میگا پیکسل این باز کامرای نظارتی نرخش 5500 سومون اینها یک خصوصیتی خاص دارند تا 200 متر نزدیک کرده می شود یعنی 200 متر امین که جا نصب کردی باشد 200 متر گیرد رو اطرافه با این کامرای نظارتی دیده می شود من در دوبای موبایل کامراهای نظارتی از 100 سومون تا 6000 سومون دسترس کرده می توانید من دوستان عزیز در یک گوشه مغازه همه نمودی بطری ها برای نوتبوک ها دسترس می باشد зарядникҳоям дорам ё аз чанд пул сар мешавад нархи батареяҳои ноутбук аз 250 сомон сар мешавад то чанд пуле батареяҳои ноутбук батареяи ноутбук то 550 сомон то 550 сомон нархи батареяҳои ноутбук аз 200 сомон то 550 сомон дастрас карда метавонед ҳамаи ноутбукҳо ва батареяҳо дар ин ҷо ҳаст агар рафту барои ноутбуки шумо батареяҳо набошад мо дархост кардаам мешавад дархости шумо дар муддати 10 шабона рӯз иҷро карда мешавад дар ин гӯшаи мағоза батарейкаҳо барои камераҳои майда ҳаст ҳамаи намуди камераҳо аз ин ҷо батарейкаҳо дастрас карда метавонед нархи батарейкаҳо аз 100 сомон сар мешавад
фирми ин батарейкаҳо писен мебошад. یعنی зарядник барои батарейкаҳои камера. اینجا зарядникҳо сони یعنی HDM кабелҳо, ҳамаи намуди HDM кабелҳо ҳаст. аз 45 сомон сар мешавад. ман дар ин мағозаи Дубай Мобайл ҳамаи намуди техникаҳо, кабелҳо мавҷуд мебошанд. дар ин гӯшаи мағоза батарейкаҳо барои камераҳои майда ҳаст. ҳамаи намуди камераҳо аз инҷо батарейкаҳо дастрас карда метавонед. нархи батарейкаҳо аз 100 сомон сар мешавад. фирми ин батарейкаҳо писен мебошад. یعنی зарядник барои батарейкаҳои камера. اینجا зарядникҳо сони یعنی HDM кабелҳо, ҳамаи намуди HDM кабелҳо ҳаст. аз 45 сомон сар мешавад. ман дар ин мағозаи Дубай Мобайл ҳамаи намуди техникаҳо, кабелҳо мавҷуд мебошанд. ҳамаи намуди камераҳо аз инҷо батарейкаҳо дастрас карда метавонед. нархи батарейкаҳо аз 100 сомон сар мешавад. фирми ин батарейкаҳо писен мебошад. یعنی зарядник барои батарейкаҳои камера. اینجا зарядникҳо сони یعنی HDM кабелҳо, ҳамаи намуди HDM кабелҳо ҳаст. аз 45 сомон сар мешавад. ман дар ин мағозаи Дубай Мобайл ҳамаи намуди техникаҳо, кабелҳо мавҷуд мебошанд. ин жостки дискҳо барои компютер. як терабайта, 2 терабайта ҳамаи намудаш ҳаст. боз дар инҷо камераҳо мавҷуданд. یعنی падномери мошинҳове. камераҳо насб карда мешавад. ин камераҳо дохили мошин бе. нархаш 200 сомон. ин падномер бе 260 сомон. ин боз ин камераҳо ҳаст. нам нархаш 200 сомон барои мошин. ин камераам барои мошинҳои калон. камаз, фуре. нархаш 3200 сомон. 4 камера дорад. баъзе, монитор ҳамаш ҳаст. инҷа видеорегистратор барои мошинҳо. нархи инҳо аз 220 сомон сар мешавад то 650 сомон. сифатош аъло. сифаташ HD мебошад, Full HD. یعنی жесткий диск 1 терабайта. внешний 850 сомон. یعنی наушникҳо барои ҳамаи техникаҳо 65 сомон нархаш. телефон ба инҷанда 75 сомон. боз мени наушникҳо барои компютер аст. 35 сомон нархаш. барои компютер мисол клавиатура, миш, наушник
ҳамаи намуд техникаҳо ҳаст. яъни нарху навои соатҳо аз 100 сомон то 3000 сомоне. ҳамаи намуди соатҳо бо ҳамаи намуди фирмаҳо мавҷуд аст. ин бо айнакҳоям ҳаст. айнакҳо аз чанд пулеко? از 100 سومون تا 2500 айнакҳо аз 100 сомон то 2500 сомоне. فیلم بگازه фирма ба гозе буда. کنگورو кенгуру. ин камери мушоҳидавӣ бесим то 300 метре. 4 камера монитор баъзаош киди комплект. нархаш чанд пулине? нархаш 5500 сомон. ин баъзао барои камераҳои мушоҳидавӣ 4 канале, 8 канале то 16 канале. ин баъзао ҳамаш гибрид мебошад. 5 мегапикселе. нархаш 850 сомон. то чанд пуле ин баъзао? то 2000 сомоне. суроғаи мо исмоили сомони 12 дар паҳлӯи мағозаи авесто. мағозаи Дубай Мобайл техникаро бо сифати аъло барои мизоҷон пешниҳод мекунад. телефон барои маълумот 92 756 2526 88 990 2526. воқеъ Сарбаланду Хонаобод бошед.